агар дар соли 2013 шумораи донишҷӯёни коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор 300 нафарро ташкил медод, имсол бошад дар шӯъбаҳои рӯзона ва ғоибонаи ин муассисаи таълимӣ 1900 донишҷӯ таҳсил мекунанд, ки аз ин шумор наздик ба 1000 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. аз ин бармеояд ки сол то сол теъдоди ҷавонони касбомӯз рӯй ба афзоиш аст. ҷомеаи омӯзгарони муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор пайваста барои таълим ва тарбияи хуби омӯзгорони оянда талош меварзанд ва ба дарсҳо бо тайёрии пухта омада донишҷӯёнро доимо барои дар рӯҳияи хештаншиносӣ, дӯст доштани ватани азизи худ тарбия менамоянд ва пайваста кӯшиш менамоем ки сиёсати пешгирифта ва сиёсати хиратмандонаи сиёсати маорифпарваронаи роҳбари олии кишварамонро ҷонибдорӣ намоем. айни ҳол дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор донишҷӯён аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон, суғд, душанбе, ҳисору шаҳринав ва турсунзода таҳсили илм менамоянд. бо мақсади гузарондани зимистони соли 2017 ва 2018 маъмурияти муассиса дар анборҳои худ ангишту ҳезумро ба таври зарурӣ захира намудааст. муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор барои гузарондани фасли сармо ба пуррагӣ омода аст ва имрӯз 40 тонна ангишт захира карда шудааст ва 50 метри куби ҳезум захира карда шудааст ва 200 литр сӯзишвории дизелӣ низ захира карда шудааст ва имсол бо ташаббус ва дастгирии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон як қисми муассиса тариқи системаи гармидиҳии болерӣ бо гармӣ таъмин карда мешавад ва муассиса бо хати озоди барқ пайваст мебошад ва мо пурра гуфта метавонем ки барои гузарондани фасли сармои солҳои 2017 ва 2018 омода аст. шӯъбаи маорифи шаҳри ҳисор баҳри пайдо кардани шароитҳои хуби дарсии хонандагон ва баҳри бекамбудӣ гузарондани давраи зимистони солҳои 2017-2018 аз тамоми имкониятҳо истифода мебарад ва мувофиқи талаботи замон барои тайёр намудани мутахассисон чораҳои зарурӣ меандешад.